дар ноҳияи Шаҳринав иҷрои қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму анъана ва ҷашну маросимҳоро бахш оид ба корҳои дини дастгоҳи иҷроияи ноҳияи Шаҳринав назорат мекунад. имрӯз дар бахш 2 нафар ва 7 нафар дар ҷамоату деҳот кору фаъолият доранд. мутахассисон ҳамарӯза дар тӯи маъракаҳои мардуми шаҳру деҳот иштирок намуда бо онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. саволе ба миён меояд ки оё ба мақсад расидаем ва он чӣ ки ҳукумату давлат ба миён гузоштааст иҷро шудааст? ҳангоме ки барои гирифтани тавсияномаҳо барои баргузории ҷашну маросимҳо аз ҷониби шаҳрвандони ноҳия ба ҷамоатҳои шаҳраку деҳот муроҷиат мекунанд, муҳтавои қонун бевосита дар асоси қонун аз ҷониби сармутахассисони дин танзимана ҷашну маросими ҷамоатҳои шаҳраку деҳот фаҳмонда мешавад. ҳангоми гузарондани санҷӣ дар тӯи маъракаҳо муайян карда шуд ки шаҳрвандон айни ҳол қонуни мазкурро хушрӯ пазируфта ба қонуншиканӣ даст намезананд. бо ҳофизон дар асоси моддаи 14 қисми 1 шаҳрномаи тарафайн мебанданд ва инчунин барои баргузории ҷашну маросимашон аз ҷамоатҳо омада ку тавсия гирифта тавсиянома мегиранд ва инчунин ҷашну маросими худро дар доираи қонун гузаронда истодаанд. бо кӯшиши зиёди мақомотҳои дахлдор гуфта наметавонем ки ҳамаи чорабиниҳои ҳурофотӣ ки дар рагу пайванди мардум қарнҳо реша давондааст дар ҷашну маъракаҳо ва маросимҳои азодорӣ пурра аз байн бурда шудаанд. ҳоло ҳам пинҳонӣ иҷро намудани баъзе аз мамнуноте ки қонун муайян намудааст аз тарафи шаҳрвандон ба назар мерасад. ин амалҳо одатан пинҳонӣ гузаронида шуда аз чашми назоратчиҳо дур мемонад. аз тарафи бахш нисбати чунин шаҳрвандон чӣ гуна чораҳо андешида шудааст? сол аз сол қонуншиканиҳо ку кам шуда истодааст. дар соли 2018 10 қонуншиканӣ ба қайд гирифта шуд ки оиди чораҷӯӣ ва ҷаримабандӣ ба суди ноҳия исрор карда шуд ки аз ҷониби суди ноҳия нисбати қонуншиканиҳо 50 000 сомонӣ ба буҷаи давлат маблағи ҷарима ворид карда шуд. мо кӯшиш менамоем ки оиди бартарафсозии қонуни мазкур чораҳое андешем. мардуми ноҳияи Шаҳринав сарфҳои сариштакориро ку бартараф намуда он маблағҳое ки дар тӯйҳо сарф мекарданд айни ҳол дар бонкҳо пасандоз монда истоданд ва инчунин барои таълиму тарбияи фарзандони худ кӯшиш карда истоданд ки дар оянда як мутахассиси фарзандон шагон мутахассиси нақд шуда дар ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат намояд. бояд гуфт ки мақсади асосии танзими анъана ва ҷашну маросимҳо коҳиш додани исрофкориҳо, аз байн бурдани баъзе ҳурофотҳо ва ба вуҷуд овардани расму оини нав аз қабили ятимпарварӣ, ободкорӣ ва ғайраҳо мебошад. хулас танзимро аввал дар виҷдон ҷой намуда ва дар зиндагии ҳамарӯза ҷорӣ намоем.